ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Мулло Баротӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Ёвон, деҳаи Мулло Баротӣ. Ҳамин маълумот аст. кадомеша ки нафаҳмидем, аз соҳибашон аниқ карда мегирем. дӯстони азиз, заминшон беҳади бад калона, ки 65 сотиқ замин намега, даже зиёдтиш катия мегад. 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор долон дорад. об свет ҳаста, ошхона, баня, дарвоза часпондагӣ аст. хона ремонтош, яъне ки ремонти беҳтарин барои зиндагӣ 100% мешавад. мега хона ҳамаи шароит аст. заминаш беҳади бад калона, ки 65 000 сомония. ҳуҷҷатамаш қоидави ай. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила ва савдо мекунем. дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз, ки чойлоби ангури қа ҳаста. хай чӣ хел деса заминшо калон аст. хона ҳам нормале барои зиндагӣ кардан. кадоме ки мехарам мегӯяд боз арзон ва муомила мекунем. 300 000 сомония савдо дорад. дар инҷа обсвет ҳамаш қоидави одамо пони худ зиндагӣ дорад. ҷои беҳтарин ай. марҳамат, дигар маълумотош аз рақамҳои поёмда занг зада гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Роғун гуфтагӣ аст. аниқтар маълумоташ дар кӯчаи 25-солагии Истиқлолият гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Роғун, кӯчаи 25-солагии Истиқлолият. кадомеша нафаҳмидем, аз соҳибашон аниқ карда мегирем. сехонага квартира дӯстони азиз дар сеюм ошӯна қарор дорад. 80 квадрат метр. дарони квартира беҳади бад калонай. сехонага дар сеюм ошӯна 80 квадрати метр. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз. хона ине ки бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. хай нашод чизи чораш инаш бо маслиҳат мекунад қатъи соҳибшон. хоб, бо нархи $20,000 фурӯхта мешавад. боз мега кадоме ки харидори аниқай, савдо ва муомилаи хубам дорад. аз $20,000 савдо дорад. дӯстони азиз, ки вариантҳои алишаам мега ҳастай. ягон хонаи квартира мега ай шаҳри Ваҳдат ёки аз шаҳри Душанбе бошад, мегӯяд алиш мекунем. фақат шаҳри Ваҳдат ёки яъне ки шаҳри Душанбе. квартираи хонаи хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед. кадоме ки сумка намехарад, боз савдо дорад. марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео аста кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумоти пурраша гиред. шумо агарам хали квартираи фурӯшии замин, хона, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, марҳамат, сурат ва маълумотро роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. яъне ки поёни корон, кӯчаи Гравзавода қарор дорад. якхонага квартира аст бародарон азиз, дар якум ошина қарор дорад. 36 квадрат метр. дарони квартира хеле калон аст. 36 квадратни. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз. хона ремонти замона мега. дом уже полни худ тайёрай. одамо зиндагӣ доранд, ки ремонти замонавӣ кардагӣ аст. ҳуҷҷатҳои квартира мега 100% мега дар номтон оформи карда метавонед. мега пеши бозорчада қадоме ҷои соза мега. дом дар пеши бозорча, яъне Гравзавод. дӯстони азиз, ҷои нағза мега соҳибшон. бо нархи арзон мефурӯшад. мега 170 000 сомонӣ. боз муомила ва савдои хубаш мега дар назди квартира дорад. ва кадоме шумо ки ҳам квартира ки лозим аст, марҳамат, квартираи тайёр, метавонед ки дар рақамҳои поёмда занг занед. бештар маълумотош аз соҳибашон гиред. бародарон, аз шумо хоҳиш, ки лайка фаромӯш накунед. лайка монед ва навори моро силкаша дар ватсаби мо яъне ки падлиса кунед, то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода гуфтагӣ аст. дар деҳаи Файзбахш, яъне ки аниқтар маълумотош бо худтон мегиред, яъне кӯчаи Камсамол гуфтагӣ аст.
самол. Ами хеле маълумот аст деҳаи Файз Бахш. 8 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагиай хона мегад, яъне ки барқда пайваст нест, яъне ки свеча хитон мегзарони монтаж ҷои чош кардагӣ аст, шикатур дорад, фақат яъне ки свеча хитон пайваст мекунем мега хона, яъне вареминкаи нав духтагӣ аст. Бо нархи 120 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз мегад арзон ва савдо мекунем, не ки об дора мега минтақаи сода мега дар инҷа одамо зиндагӣ дора. Бардони азиз, маҳрамат метавонем ки дар рақамошон занг занем, бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. Боз савдо ва муомилам дорад. агар ки ба шумо ягон хона, квартира, замин ки лозим бошад нависед, албатта ки мо агар ёфтем ҷудо карда баҳри шумо хонаҳо ва заминҳо гуфтагидона пешкаш мекунем. Фақат сабр кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҳамега соҳибшон. Духонага квартира бародарон дар якум ошина қарор дорад. 52 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, ванна, кухни гарнитур ва шифонер телевизор дорад. яъне ки шифонер, кухни гарнитур ҳамаша қатишон метия мега соҳибшон, яъне ки бо ҳамаи чизош фурӯхта мешавад дар ҳамин нархи ҳозира. Духонагар дар якум ошина қарор, ремонти замонавӣ бо нархи 255 000 сомонӣ. ки дӯстони азиз, кадоме ки мехарад бияд аз пеш квартира мега аз назар гузорад, дарун берунша бина мега, баъд яъне боз муомила дорад. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор ки бошад арзон мешавад. маърамат инам аз шумо ки маъқул бошад, агар ки тони харида метавонед ки дар рақамҳои поёмда тамос гиред, бештар маълумоти пурраша аз соҳиби квартира гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Каратогинский гуфтагӣ аст. соҳибшона ки шаҳри Душанбе дар райони деҳаи Каратогинский. хай бо маълумоти пурраша нафаҳмед аз соҳибашон мегирен. 6 сотиқ замин мега соҳибшон ки хонаи навсохта ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня дорад. гирди хона маҳкам аст. дӯстон аст, хай бинед хонаи навсохта бо қатишам иқайдига хома мехел чизо дорад. дӯстон аст ки ҳуҷҷатҳои хона меган 100%, об светам гузаронагда, ремонти нав кардагӣ аст. хай ягон чиз накарда боша, худатон бо кадам мегирен. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор рӯзона занг зана мегӯяд, яъне ки беҳуда занг на, фақат рӯзона. хоб дӯстон азиз, бо нархи 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем, яъне ки кӯчаи болои тепада гуфтагӣ аст соҳибшон. иҷада уже одамо полни худ зиндагӣ доранд бо нархи 280 000 сомонӣ. кадоме ки харидори аниқа мега савдо ва муомила мекунем. аз шумо хоҳиш дорам фақат рӯзона занг зана мега, дигар маълумоташа мефаҳмонем мега. сирочинаи маҳрамат тамос гирем, бештар маълумоташа гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтагӣ аст соҳибшон. 7 сотиқ замин аст ки хонаи ду ошина. дӯстони азиз, ки 7 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ ки хона чӣ хел десе, хай сохтмонош нопра аст, қатиш падвалам дорад. яъне ки падвал ҳамин хел хонаи ду ошина, хонаи замонавӣ аст, гирдаш маҳкам аст. хона яъне ки коробка аст, баъзе корош мондагие. проекти нав мега бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, маҳрамат ба кадоми шумо ки маъқул бошад аз шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол ҷои соза мега одамо полни худ зиндагӣ доранд, яъне ки свечахтонам бо хай тоғрӣ мекунед, об дорад, яъне падвалам ҳаста. кадоме ки харидори наличия мега арзонтар бо метия мега аз 230 000 сомонӣ савдо дорад деҳаи Истиқлол. маърамат дигар маълумотша гирен. шумо агарам хали хонаҳои фурӯшии заминӣ ё ки замини холӣ, квартира, мошин, мағоза, ягон техника, ягон гов мол дошта бошанд барои фурӯхта бардорон, маърамат маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ё ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯш реклама эълонда мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар жилмастиф гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки пойтахт шаҳри Душанбе жилмастифда қарор дорад. куҷо шуда нагуфтем, ҳамин дарони жилмастиф. хай бо маълумоти бештарша мегирем. духонага аст дӯстони азиз, дар сеюм ошина қарор дорад. 36 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад. пеши домда мега ҳама чизои лозимӣ аст. бозор, мактаб, садик, мағоза ҳаст. бардони азиз, хона мега ҷои нағзда мега, отоплени ҳамаш кор мекунад. хона мега
тоқа вариантҳои сумкати мега умуман варианти алишӣ надорад, яъне ки нагӯям, мега фақат суми холӣ. доми 4 ошунаи кирпич инак сурат ки дар сеюмаш қадр ремонти хона беҳтарин марҳамат ва кадоми шумо ки маъқул бошад 265 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. тоқа вариантҳои сумкатӣ. агар ки ягон маълумотша нафаҳмида бошед хоҳед маълумотҳои зиёдтар марҳамат дар рақамҳои поёмда тамос гиред, метавонед ки маълумотҳои бештарша аз ҳамин рақамҳо пайдо кунед. дӯстон агар бозам такрор шуд аз шумо хоҳиш дорем ки лайка мондан гиред ва навори моро дар ватсап имо подписа кунед. раҳмат барои дастгиритон. чӣ хона ки лозим нависед пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сарбарадорон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи мирзочӯл гуфтага аст кӯчаи ҷомӣ. ҳамин хел маълумоти сарбарадорон дигар маълумотҳои пурра телефон катӣ. обшим 4 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта баня кухнӣ дорад. хона хай ремонтош чхел дисен кардагӣ ҳаста мегӯяд соҳибшон, яъне ки дарунош суратош пурра нестай. аз соҳибашон мегӯяд ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи яъне ки деҳаи мирзочӯл кӯчаи ҷомӣ бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. об светам дорад. дӯстон хай маълумотошон пурраи бад неста. хай чанд хай ки ба мо пешниҳод кардам барои реклама мо баҳри шумо фаҳмодем. кадом метавонед ки аз ноҳияи рӯдакиам ки хонахар бошед марҳамат тоқа дар рақамошон занг зада метавонед ки маълумотҳои пурра ва садфоидааш ба дили худатон аз соҳибашон гиред. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидоре ки аз территорияи рӯдакӣ ҳамин хел хонахар бошанд. марҳамат дигар маълумотша гиред. то охираш тамошо кунед. лайка фаромӯш насозед. квартираи фурӯшии навбатии сарбарадорон ин нам қарор дорад дар шаҳри душанбе, яъне ки дар пойтахт бисёр бародарон хоҳиш карданд ки аз шаҳри душанбе квартираҳо бисёртар шавад. баъри шумо фақат аз территорияи душанбе қабул карда пешниҳод кардастед бародарон. якхонага квартира аст ки дар 5 ошуна қарор дорад. 54 квадрат метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер дорад ки дар шаҳри душанбе 33 микрорайонда қарор дорад. дом мегӯяд доми 9 ошуна мегӯяд лифтам дорад мегӯяд 100% кор мекунад. даруни хона мегӯяд 54 квадрат дарунаш калон аст. хай ремонти хона ремонти средни нормалне барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр бародарон. ҳамаш обсвет қоидави гузарадаga ҷои наза мега остановка ҳама чизо дорад ва пешаш дар транспорт мегзарад. бо нархи 295 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. хона термис хай стирали машина ҳамаи чизои лозим бошад. иша намедонам бо чизи чораша иша ягон чи гуфтагӣ неста мумкин бошад. ремонти хона ремонти хуб аст. марҳамат ба кадометон маъқулат тамос гирифта бештар маълумоташ аз рақамҳои поёмда занг зада гиред. квартираи фурӯшии навбатии сарбарадорон дар шаҳри душанбе, яъне ки пойтахт дар гулистон қарор дорад. пеши бозорча мега соҳибшон. духонага квартира дӯстони азиз дар 4 ошуна қарор дорад. 34 квадрат метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад ки дар пеши ҳамин чиз мегӯяд мисол пеши квартирада мағозаи калон яъне ки ҳаста мактаб, садик, бозорча, детский площадка ҷои беҳтарина мегӯяд дӯстони азиз ки мисол ягон расход ягон чи намекунем мега ҳамаш дар пешаш ҳастай. хоб бо нархи 307 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки нашод арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестай. арзонам кунем мега фақат камтар бисёри баъд не дӯстони азиз. марҳамат тамос гиред. хона 100% аст. ҳамаш тайёр аст. кухни гарнитур термис кондитсионер дорад. ду хонага квартира дар 4 ошуна қарор ки пеш шуда ҳамаи чизои лозимиш ҳастай. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор яъне кадоме ки харидор гулистон бардоред азиз бо хайхтон аниқада гирем. аз шумо хоҳишмон ҳамин аст дӯстони азиз ки ҳамин меҳнатҳои барои шумо мекунем монтаж карда гап зада рӯзи дароз. ҳамин фақат шумо як кор кунед ки лайка намехем монед. агар ки имконият дошта бошед силкаша дар ватсап имо подписа кунед. хеле хурсанд мешудем ва раҳмат барои дастгиритон. квартираи фурӯшии навбатии сарбарадорон қарор дорад инам дар шаҳри душанбе дар райони гипразен гуфтага аст военни гарадок яъне ки райони сино дохил мешавад. гипразен военни гарадок бародарон ҳамин хел маълумот аст. духонага квартира аст дар 7 ошуна қарор дорад. доми 9 ошунай дар 7-маш қарор дорад. 40 квадрат метр аст ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис
дом новостройка мега уже омода аст барои зиндагӣ кардан ду хонага квартира полни худ ки тайёр аст таъмири замонавӣ кардагӣ аст бо нархи 280,000 сомонӣ бардорни азиз муомила ва савдо мешавад мега соҳибшон яъне ки савдои хуб дорад фақат одамони харидори конкрет набошад мегӯяд биён бинанд даруни квартира калон аст бо савдои хуб дорад марҳамат хай бо дигар маълумоти пурраша аз соҳиби квартира гирен. дӯстон агар шумо махалли квартираи фурӯшӣ хона мошин мағоза яъне ки чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед техника гомула ҳамин ягон чизи чораи барои зиндагӣ марҳамат сурат ва маълумоти пурраша дар номерои имо ба саб рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама фурӯш дар мемонем. аз шумо хоҳиш ки лайкро фаромӯш накунед то охираш чӣ хеле тамошо кардем лайктона монен яъне ки ин буд 12 хона ки мо пешкаштон кардем яъне ки баҳри мо модар кардан то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои боздид.